А ну-ка, мам, покажи нам. Покажи нам. ассалому алайкум дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастен. духтаро имрӯза влоги мо аз саҳар сар меша. иҷа бошам ма барои кӯдако субҳона тайёр кардистам. имрӯз и саҳар ҳечи напухтам, чунки дадаш пирожниҳои бениҳоят ба мазза оварда харидай. дарунаш ҳар намуд крем дора. баъд яктай дига пироги гӯшти харидай, пироги бо мазза бо гӯшт, резонак хамираш дар духовка мондам, камтар гарм шид ва камтар мандарина хурморо реза кардам, барои кӯдако пӯст кардам. ҳозир кӯдако мешинанд субҳона мекунанд. имрӯза влоги мо духтаро ма чӣ хел баъди субҳона кардан ҳаррӯза кор ма камтар нишон медиҳам, камтар уборка мекунам, тоза мекунам. имрӯза влог духтаро бо ман бошед. Кот плохой, Бенди. Котик плохой, Бенди. пирог чӣ хел будай? бобо биру мехӯрӣ? сирка ди. нисби пирога хурди кана хурд сирка дай. пироги гӯштия. духтаро иҷа кӯдакои ма субҳона кардан, хестан. ма хостам камтари дига гӯшти мурға сирх кунам, бирён кунам. ҳозир мо дар обед чидагӣ нестай. гӯшти мурға инам хе приправа кардам. ҳозир боша дар камтар равған сирх мекунам ша. духтароинам хе гӯшти мурам тайёр шид, пухта гирифтамша. ҳозир мешинем мо чойи саҳар мехӯрем. фақат кӯдако чойи саҳар хӯрда буданд, навбати мо шид. духтаро иҷа мо чойи саҳарро хӯрдем. ҳозир боша ма ҳамаро ҷамъ мекунам, мешум, ҷӯбаҷӯ мекунам. духтаро иҷа навбати пилта шид. ҳозир ма боша пилтара мешум. ҳар рӯз пилтара мешӯем, барои чӣ ки хӯрок мепазем чиркин меша. иҷа ма фери гирифтам камтар. баъд содаи коса мешӯтагиро гирифтам, якҷоя кардам. камтар дига об ҳамроҳ кардам. инамихе
пилтамона тар мекунем. баъд ба симаки мулоим хе камтар мешакем, сахти бад намешакем, чунки пилтара мехуроша, пилта безеб мешавад. иҷа симаки ма мулоимакуай, ай сахтош нестай. иҷа боша духтаро ма дастҳои пилтара нагирифтам, барои чӣ ки сахтай, ягон бор гирифтагӣ нестам. ана мехе духтаро ма бехои пилтара ҷое ки намешавад тоза карда, ба шотка ма тоза мекунам. ба шотка бениҳоят хушрӯ тоза мекунад духтаро. ана хе ҳамаи ҷояна ки сурохиёша, ҳамаи ҷошам хушрӯ тоза карда мебурояд. ха духтаро шумо чӣ хеле тоза мекунед? Фикротона нависен. баъде ки тозагӣ карден намехе балатаи тар як бор тоза мекунен, кафоша мегирен ва ҳамин пилтаи мо тоза то рӯзи дигаша. бо рӯзи дигаш ҳамихе давом додан мегирем. Магазин. Духтаро мо беру буромадем. Соат модали 4 нашуда. Ҳам қаҳва торикае ки бибинед.
Аллакай, тез да торик миша рӯзо калта. Да. И мне тоже купи. Хорошо. Смотрите, что у меня скрипы. Да. Рӯзо калта шудага тез торик миша. Баъз мо детский площадка мерем қабозӣ мекунам. Баъд хона меем. На перчаткиёта кашидӣ? Хинакай. Мо детский площадка омадем. Қабозӣ кунан. Бери хинакае? Барф неста. Бозӣ дорӣ ту? Эмилҷон, ты играешь? Да. Молодец. Духтаро, имрӯза влоги мо тамом мешавад. Фикрҳои худтонро нависен. То видеои оянда. Худованд нигаҳбон бошад.